Салом, бинандагони азиз. Ҳори имрӯз дар толори хонаи фарҳанги миллатҳои шаҳри Москав як шабнишинии эҷодии шоираи хушканоми тоҷик Аниса Собирӣ баргузор гардид. Хонум Аниса бо сину соли хеле ҷавони худ назар накарда, имрӯз на танҳо дар ҳудуди ҷомеаи Тоҷикистон, балки хеле дар дурриҳои дур берун аз он дар Аврупо ва Осиё қимати баланди худро пайдо кардааст. Аниса Собирӣ хатмкардаи Академияи полиси Федератсияи Русия мебошад. Аслан хонум Аниса дар оилаи бузургтарин шахсиятҳо ба мисли Собир Обидов, ки дар гузашта корманди сатҳи олии ҳизби ҳайати ҳукумати Тоҷикистон он вақта фаъолият кардааст, ба дунё омадааст. Бобокарони Аниса Содиқу Амин ба ғайр аз он ки хидматҳои бузургро дар фарҳангу маданияти Тоҷикистон кардааст, боз дар эҷоди шеър низ хеле комёб будааст. Эшон сурудҳои хеле шинохтаи он замонро эҷод кардааст, ки аз мӯҳтаво бузургҳои маънавии онҳо ин сурудҳо то имрӯза миёни мардум шӯҳрати бузургеро доранд. Суруди шаби маҳтобам, куртаи адрас, ки хонуми зиндаёд Барно Исҳоқова онҳоро иҷро мекарданд, то ба имрӯз шукӯҳу шоҳомати худро миёни мардум гум накарданд. Дар толор шахсони обрӯманди тоҷикистоне, ки дар шаҳри Москав зиндагонӣ мекунанд, ашхосе ки аз миллатҳои дигар дар ҷамъоварии аксҳо, кашидаҳо ва эҷодиёти фарҳанги форсӣ хидмат карданд ва ҳамчунин ҷомеаи тоҷикистоне, ки муқими Москав зиндагонӣ мекунанд, ширкат карданд. Ҷараёни шабнишин дар фазои озоду саволу ҷавоб, суханрониҳои тарафайн баргузор гардид. Дар ҷараёни шабнишини сафири Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия Имомиддин Сатторов, оқои Синелников, нависандаи рус ва тарҷумони шеъру ғазали форсӣ ба забони русӣ, шоирону нависандагони мухталиф аз ҳар минтақаи Русия ширкат карданд ва дар бораи шеъру адабиёти форсӣ, суфизми ҷадид маълумоти зиёде пайдо намуданд. Шабнишинро сухангӯи сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия Муҳаммад Эгамзод ифтитоҳ карда, ҳозиринро ба ин маъракаи фарҳангӣ хушомад гуфт. Культурное мероприятие с участием известной поэтессы, пишущей на русском языке, Анисы Сабири, и решили заодно показать вам культуру Таджикистана, живопись, картины, работ таджикских авангардистов, которые они относятся к частной коллекции Юлии Вербицкой. Баъдан сафири Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия Имомиддин Сатторов суханронӣ карда, моҳияти баргузории чунин чорабиниҳоро баҳогузорӣ карданд. Нас сегодня, прежде всего, уважаемую нашу юную поэтессу или молодую поэтессу, уже достаточно известную Анису Сабири. И когда я был на одной встрече, сказал, что вот есть, мы организуем такую встречу, творческий вечер нашей русскоязычной поэтессы Анису Сабири. Говорит, да, это ученица Тимура Зульфикарова, так и сказали. И я знаю мнение Тимура Касымовича Зульфикарова о том, что она очень успешна в направлении восточного модернизма или современного суфизма. Баъдан Юлия Вербицкая, ки аслан барои ҷамъоварии кашидаҳо ва расмҳои рассомон ва наққошони форсу тоҷик машғул ҳастанд, низ суханронӣ карданд. Хонум Юлия моҳияти ҷамъоварии ин кашидаҳоро маънидод карда, таърихот ва маданияти форсу тоҷик мисли як баҳри бекаронест, ки имрӯз зиндагони моро рангоранг мекунанд, мегӯянд хонум. Дар толор низ чанд аз бойгони кашидаҳои хонум Юлия толорро ороиш медоданд. Хонум Вербицкая ин тавр гуфт. И Россия страна и народ многонациональный, и всему на протяжении нашей страны было время и место. Было время, когда Таджикистан был Советской Республикой, и лучшие его представители приезжали, жили, учились, говорили по-русски, вместе с тем сохранили великую, древнюю, мудрую культуру. Аниса, я преклоняюсь перед вашим талантом, перед вашим творчеством. Вы маленькая девочка, совершенно замечательной душой, с каким-то сумасшедшим потенциалом. Вы представляете страну на международном уровне, вы владеете несколькими языками и несете культуру в свет. Дар ҷараёни ин шабнишинӣ хонум Ноҳид Зейналпур, ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон, ширкат карда, бо созу навҳои дилнишини худ дили мардумро шод гардонид. Хонум Ноҳиди Зейналпур бо ширкати худ дар ин шабнишинӣ ҳамчун тарғибгари созу навои тоҷикӣ хидмати босазое кард. Дар ин ҳол шоираи ҷавон ва хеле нерӯманди тоҷик Аниса Собирӣ бо қироати кори эҷодии худ оғоз кард. Мы хотим передать вам несколько отрывков из книги Дивана Грата, также это некоторые отрывки из новых произведений, но опять же отрывочные, потому что вы их можете прочитать где-то в других ресурсах. Томится он напрасно в ожидании смертного рая. Облюбованный бережливостью крепкого шелкового кокона, зрит дальше, но близорук. И песня его тоже терпка, но стремительно близорука, мечтательно обманчива. О, если бы, увы, увидели мудрость в глазах ребенка, если бы вы посмотрели на него не глазами взрослого, а видящими себе равного, и того, от кого вы уже успели отречься, продолжая молитвы своих отречений, обращенных в бездонную могилу. Стремнина воздуха еще не опалила его. Медовый поток солнечного тепла и пленительный огонь, языки которого сердце самой Мекки, постижение которой последняя калитка паломника, пропитанная смолой материнского молока, горячего, смакуемого, и стонов срубленной шелковицы, отданной под острый нож умелого кондакова. Но однажды бабочка вздрогнула. Что там, за небом? Подумала она. Что там? Где нет вечного объятия, что там? Спойте. Что там? آفتاب و بار دیگر خانه را پر نور کن. از پس کوی برآورد خانه را پر نور کن. از پس کوی برا و سنگ ها را لعل ساز، غوره ها را پخته و هنگور کن. غوره ها را پخته و هنگور کن. Целая вечность миновала, пока эхом донеслась до бабочки весть. Там скалистые горы, укрытые белоснежными покрывалами. Как дивно это, снова вздрогнула она. Синие бездонные океаны пенятся там, скрываются в них и поднимаются из них острова. Чудно встрепетнулась бабочка. Голоса целого расщепляются в бесчисленное, а потом собираются воедино. В сердце каждого двуногого. Двуногие, снова вздрогнула она. Все движимое поднимает жестокий самум, а потом смиряет в покойном сне безбрежной желтой пустыни. Странно как, подумалось ей. Большекрылые птицы несут в своих клювях птенцов, а затем бросают их на острые зубья утесов. Птицы? Что это птицы? Застыла снова бабочка, спящая в коконе. Там, где каждый ищущий, каждый стоящий бродяга, а чаши полные, опустошеннее пустых. Там, где соль слезы одиночества бывает слаще нектара влюбленности, стекающего по щекам. Там снова принесло эхо, а потом стихло. И ничего не нарушало больше прозрачного, упоительного сна мотылька. این دو روزه که حیات است چنین باید زیسته، با خلایقی کم و بیش صلاح برسدی. وقتی رفتم برسد نیست چنان باید رفت، وقتی رفتن برسد نیست چنان باید رفت، چیزی بیگانه و از خویش دعای برسدی. چیزی بیگانه و از خویش دعای برسدی. شمس روی تو بر زبان دانم، بر غرور جمال بریانم. نور ماه است در پری پیکر، حفظ کامل بصر نمی‌دارم. Ночник честно уносит меня в края старого чабана Аксакала, усы и борода которого не знают счета времени, а глаза наполнены всеми оттенками сине-зеленых, золотистых горных лож и впадин, на которых осторожно восходят желто-красные гули-лола, а у журчащих родников ароматная пудина, мелисса. Поле нецелованных еще дождем лугов, и прозрачно-голубой пенится, журчащий, зовет ручей глиняному айлоку. Маленькая кибитка за пазухой у горных страж. Из глины и камней распахнуто пристанище пастухов и пастушек. Утром будет источать сладкий аромат свежеиспеченного хлеба и парного молока. Зовет меня литовка, ветхая, испещренная морщинами ладонь чабана, на бархатном ложе которой согнулось юное тело новорожденного месяца. Это очень необычный вечер. Я нередко здесь бываю, на вечерах разных народов. Вот. Они почти, они никогда не посвящены одному человеку. за исключением тех случаев, когда речь идет о каком-то великом поэте столетия. Этот вечер уже необычен, он является сам по себе событием культуры. И, конечно, сама Аниса является явлением культуры, удивительным. Мы знакомы не так давно, может быть, года 3. Вот. Я хочу сказать, что Аллах даровал Анисе очень многое, многие дары ей даны, кроме, конечно, удивительной внешности, это большой внутренний мир, глубокий, это свобода внутренняя, без которой не бывает никакого творчества, это смелость, это удивительная способность к языкам, к диалектам, это человеческое, это внимание, интерес к людям, что, между прочим, убивает ибо отсутствие этого интереса многих. این کلمه در زبان از کودکی، از کودکی، آچه جانم آچه جان این مادر است. آچه جانم آچه جان این مادر است، یارم ای اینا گریه ابرینا و بهاران مانده. این عالم پیر که می بینی میگذرد یاری، گوش گزیدنای ایالان مانده. ای دنیا به مثال ماری ماهیم جانه، عوض نش به همه گوشی کسی پرباره. در جریان شبنشینی سفیر جمهوری تاجیکستان در روسیه امام‌الدین ستارов، آقای سینلنیکов نویسنده روس و ترجمان شعر و غزل فارسی به زبان روسی، شاعران و نویسندگان مختلف از هر منطقه روسیه شرکت کردند و درباره شعر و ادبیات فارسی، صوفیسم جدید معلومات زیادی پیدا نمودند. من نمیخوام برای فعالیت کسی را بها دهم. این هر یک کس یعنی که استیل راهبری خودش دارد و من وقتی که بیرون، من قریب من در مسکو تحصیل کردم، من در مسکو در اسپیرانتورا بودم، من 12 سال در مسکو زندگی کردم، سالهای جوانیم، و من بسیار یاد دارم که ما زیایان تاجیک، دانشجویان تاجیک همراه بودیم، سازمان ها ساختیم، برای ملت خود کوشیدیم که ملت ما در اون دوران شوروی هم یعنی معرفی شوند. یک کارهای، بعضی کارها هم در اون وقت هم انجام دادیم و من سالهای زیاد نبودم، من در روسیه نبودم، من در اروپا بودم، در آلمان بودم، در تاجیکستان بودم و من از Аврупо ё ки аз Олмон ё аз Тоҷикистон он масъала мушкилиҳое ки тоҷикон ё тоҷикистониҳо дар Русия доранд ман медидам ва шояд барои ман осонтар буд ки аз як тараф он камбудию проблемаҳое ки ҳаст ман онҳоро шояд бештар хубтар медидам, чаро ки ман аз дур будам. Ва бубинед ки боварии раҳбари кишвар буд. Ман ҳеҷ вақт дар фикру хаёлам набуд ки ман дар Русия Тоҷикистонро намояндагӣ мекунам, давлати Тоҷикистонро намояндагӣ мекунам. Тақдир будааст ки раҳбари давлат, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ба ман бовар карданд ва яке аз вазифаҳои пурмасъули дипломатӣ, ба ҳар ҳол вазифаи душвор ҳам бошад, он вазифаи пурэфтихору пурмасъул аст ва бовар кардам. Ман фақат мехостам дар фаъолияти худам ба боварии мардуму миллати худ сазовор бошам, ба боварии раҳбарияти кишвар ки ба ман ин вазифаро лоиқ донистанд. Ман ҳаминро мехостам пеш аз ҳама ва дар фаъолияти худ ман кӯшиш мекунам ки пеш аз ҳама аз миллати худ муаррифӣ кунам, аз давлати худ муаррифӣ кунам ва ҳар чизе ки аз рӯи қобилияте ки мо дорем ҳамонро кӯшиш мекунем ки кунем. Ин аст. Як масъала аст. Ман биё саволи пас тарзи дигартар гузорем. Бо омадани шумо дар Федератсияи Русия дар шаҳри Москва раванди баҳамҳоии мардуми Тоҷикистон дар Русия зиёдтар шуд, яъне марказтар шуд нисбат ба шумо. Баргузории футболҳо, баргузории чорабиниҳои варзишӣ ки масалан Федератсияи футболи Тоҷикистон инҷо ҳаст, кумитаи спорти Тоҷикистон инҷо ҳаст, аслан шумо инҷо иштирок кардаастед ва суханронии шумо онҷо будааст ва таҳти ин дипломатия кор кардаистанд. Баргузории чорабиниҳои хеле бузурге ки инҷо шуда истоданд, ин яъне чӣ махфияте аст ки мардум ба тарафи шумо омада истоданд? Ҳеҷ сире дар ин ҷо нест. Ман фикр мекунам ки мардуми мо ташна буд, ташнаи дидори ҳамдигар буданд, ташнаи ваҳдат буданд, ташнаи ҳамроҳ омадан буданд, ташнае буданд ки оно аз миллати худ ифтихор кунанд, аз давлати ифтихор кунанд. Шояд қуввае намерасид ё гурӯҳе намерасид ё шахсиятҳое намерасиданд ки мардумро бо ҳам биёранд. Агар зарраи ҳам ҳамон мақсаде ки мо гузоштем, агар ҳам зарраи ҳамон ба ҳамон мақсад наздик шуда бошед, ман фикр мекунам ки қарзи худро дар пеши миллату дар пеши ватанам иҷро кардам. Ва вақте ки ҳамин хел шабнишиниҳо мегузаранд, ман шеъри дӯсти бисёр азизи худам ки дар ин ҷо кушта шуд ва албатта ёдаш зинда аст, Искандари Хатлонӣ аст ки мегуфт ки пиндошти ки решаи пайванди ман гус аст, дар синаам ҳазор хуросон гуфтааст. Яъне ки бубинед, як сухани бисёр хуб гуфтанд ки мо ҳарчанд ифтихор аз гузаштаҳо мекунем, мегӯем ки шахсиятҳои бузург доштем ва мегӯянд ки кани он шахсиятҳо шояд як вақте буду гузашт, аммо дар хуни мо ки тамаддуни чандин ҳазорсола ҳаст ва ин хун новобаста аз вазъияту аз мушкилҳои иқтисодию иҷтимоию сиёсӣ миллати бузург ки ҳаст чунин шахсиятҳоро бо пайдо мекунад. Яъне ки миллат зинда аст, фарҳангаш зинда аст, шеъраш зинда аст ва мо бояд кӯшиш кунем ки тамоми зиддиятҳое ки ҳаст, мушкилиҳое ки ҳаст мо як тараф гузорем. Яъне ки бигузор муборизаҳои сиёсӣ бошанд, бигузор баҳсҳо бошанд, аммо вақте ки гап дар бораи ба ҳам омадани миллат меравад ва вақт дар вақт сухан дар бораи муаррифии миллат меравад, сухан дар бораи ҳимояи манфиатҳои миллии мо мераваду мустаҳкам кардани истиқлолияти мо меравад, барои он ки давлати худро аз даст натиҳем, истиқлолияти худмонро мустаҳкам кунем, миллати худро аз даст натиҳем, мо бояд ҳамаи он баҳсҳоро яксу гузорем, ҳамроҳ биёем, ҳамроҳ дар ин шабнишиниҳо бошем. Ҷои баҳс ҷои дигар аст. Мо омодаи баҳс ҳастем, мо омодаи суҳбат ҳастем. Ягон раҳбар, ягон давлат, ягон ҳукумат бекамбудӣ намешавад. Барои ҳаминам биёед дар бораи камбудиҳо ошкоро сухан кунем, гап занем ва якҷоя он камбудиро ислоҳ кунем. Чунки ишора кардам, имрӯз дар ин толори зебои хонаи фарҳанги миллатҳо дар Москваи Федератсияи Русия як шабнишинии эҷодии Аниса Собирӣ баргузор гардид ки дар он ҳайати намояндагон аз сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ташкилотҳои байнулмилалӣ, шоирони нависандагони тоҷикзабон ва шоирони нависандагони русӣ ки ба забони тоҷикӣ тарҷума месозанд ширкат карданд. Аз ҷумла аҳли ҷомеаи тоҷикони минтақаи Москав дар он ширкат карданд. Шабнишини хеле خوب و به طور آزاد، به طور مطالعه آزاد، سوالهای آزاد گذشت. این شاعر جان که اصلا از نظر اولی که میبینی باوری تا سخن گفتنش نمیاد، چون نظر اون طرف میکنیم که در وقت قرائت شعرهایش، در وقت صحبت ها در این یا آن مسائل، من تا درجه به یک سطح داخلی خودم رسیدم که یعنی سطح فکری و سطح درون یک کیفیت شنیدن این نوشته ها را که در نظر وقتی که چشم را میپوشونی یک شاعره بزرگی به نظر میرسد. از این افتخار دارم که این شاعره از جمهوری تاجیکستان است و امروز اون فرهنگ تاجیکی را بیرون از حدود تاجیکستان سراسر جهان گردانده است که این فرهنگ بزرگ فارسی، فرهنگ تاریخات خیلی بزرگ و بای را دارد، امروز دسترس شهر مردم شهر مسکو شده است. یعنی در پهلوی من شاعره انیسه صابری هستند که گناهکار اساسی این چاره‌بینی. من از اونها سوال میکنم که برگزاری این چاره‌بینی از نظر اونا چه خیلی گذشت و ایجادیات و شروع ایجادیات از کجاست اینقدر بزرگی ها؟ درود به شما، سپاسگزارم برای سخناتون. خب من خیلی خرسندم، خیلی شادم که یک شرایط دارم در مسکو زبان بزرگ فارسی را بیارم و به زبان فارسی هم صحبت کنم در پایتخت دولت روسیه که بزرگ است و خیلی شادم. از کجا سر شد نوشتهاتون؟ از کدام وقت؟ خب من 13 ساله بودم که در وقتی که یکم شعر من برآمد در مجله پامیر، هم من می نوشتم، فکر میکنم از سالهای 11 12 که می بودم. از سن 11 12 می نوشتید. از کجاست من اون تخیلات یا اون چیز از چی میگیری؟ این از مردم است یا که از طبیعت یا که از اون حسیات درونی شماست؟ از کجاست؟ هم از مردم تاجیک، هم از کوه‌های خوشروی ما، هم از الهام، از هر چیز می بیاید. وقتی که من فکر میکنم درباره یگان چیز، من می نویسم و این جستجوی است، فقط در جستجوی این یک قسم الهام است. خب صوفیزم میگویید، این صوفیزم از کجا شما پیدا شد؟ خیلی تاثیرات شیرین است البته. از کجا؟ سپاسگزارم. من راستی گپ نمیدونم این صوفیزم است یا نیست. من فکر میکنم که صوفیزم هر چیز است، چیزی که ما مثلا میبینیم در قسم سوالها، در قسم جستجوی. و من مثلا خیلی دوستی من بله دوست می‌دارم چیزایی که درباره فلسفه مثلا می‌نویسند یا که بسیار خوندم چیزهایی که بزرگان ما نوشتن، مثلا مولانا، استاد مولانا رومی و از فریدالدین عطار مثلا. این یک چیزهایی هستند که ما میتونیم گفتن که این دریا، ما از این دریا آب میگیریم و مینوشیم و بگذار که این خیلی همه وقت باشد. با کدام منطقه تاجیکستان سفر کردید که اینجا؟ کجا رفتم؟ اروپا بودم، هم در دولت روس حاضر هستم، بله می باشم. تاجیکستان کدام منطقه؟ مثلا من فکر میکنم همه جا بودم، هر ریشه تاجیکستان را من نوشیدم و چشیدم. من بسیار به بدخشان میروم، خیلی بسیار الهام میگیرم از آنجا. من فکر میکنم این یک جای بزرگترین است. و مثلا کلوب، خوجند، ریشه خودم از بخارا، سمرقند و خوجند است. و من فکر میکنم که تاجیکستان این یک سیب شیرین است، هم از همه طرف چشیدن در کار است. در انتهای شبنشینی شاعره انیسه صابری کتاب نوی خود را که با نام دیوانگرد روی چاپ را دیده است و شرکت کنندگان این شبنشینی با سایه دستی خود تحفه کرد. آره، برگزاری چنین چاره‌بینی‌های فرهنگی در کشورهای دیگر این معنای ترغیب و تشویق فرهنگ کانبنیاد فارس و تاجیک در جهان می باشد. در این چاره‌بینی فرهنگی که چندین شاعران و نویسندگان تاجیک روس که گردی هم آمده بودند یک چیز را می گفتند که فرهنگ تاجیک فارس و فرهنگ روس با هم پیوستگی زیادی دارند. از این خاطر در آینده برگزاری مثل این چاره‌بینی‌ها نه به ضرر بلکه به منفعت مردم این دو کشور خواهد بود. Бек Рамонӣ, Телевизиони Осиёи Марказӣ, шаҳри Москав. И что запястье ваше позабудет ванильный пряный след. Мне нравится, что я не обвиняю суток за перерывы сна, что муза жаждет мести, беря в свои права значение слов и части речи. Мне нравится, что я не с вами. Мне нравится, что я не та. И пусть все данное нам на ночной аллее испортило гротескность слов. Мне нравится, что им на перекрестках жизни нам не поверить больше, еще одним скрывая ломом дверной засов. И, может быть, весь мир уснет, внимая тишине под боковым карманом сверху, слева, так много повидавшего пальто. Мне нравится, что все, что не имеет смысла, с прозрачных горизонтов, заодно.